президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар кӯчаи ба номи Исмоили Сомонӣ шаҳраки Москваи ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ муассисаи томактабиро ифтитоҳ намуданд. Баробари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бинои дуошёнаи муассиса дар майдони 0,156 гектар сохта шуда, аз 2 ҳуҷраи корӣ, 6 хонаи хоби кӯдакон, 8 айвонча, майдони бозӣ барои кӯдакон, толоҳро барои гузарондани машғулияту чорабиниҳо, ошхона, ҳаммом ва амбор барои нигоҳдории сӯзишворӣ иборат мебошад. сохтмони бино аз моҳи сентябри соли 2023 оғоз ёфта, баъди мавриди истифода қарор гирифтани он имкон пайдо шуд, ки дар як вақт 150 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. аз 30 корманд ба тарбияи кӯдакон 10 мураббӣ машғул мешаванд. иншоот илова ба нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маблағгузории Бонки ҷаҳонӣ аз тарафи ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Строй Центр сохта шудааст. баъди шиносоӣ бо муассисаи тозабунёд, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, барои дар роҳияи хештаншиносиву меҳанпарастӣ тарбия намудани хурдсолон ба масъулин дастуру тавсияҳо доданд. این زمینه می‌نیاد خوب شد. خودم اعتماد بشه برای کودک آموزش شدن با مؤسسه تعلیمی را. مؤسسه تعلیمی را با درجه عالی شرایط معیار کنید.